салом дӯстон, мехоҳам фикрҳои худро дар бораи бозии охирини тими миллии Тоҷикистон ба шумо нақл кунам. Мутаассифона мо дар бозии дӯстонаи дар Таиланд аз Сурия мағлуб шудем. Ҳоло бояд бо тими мағлубшуда аз ҷуфти Таиланд, Филиппин бозӣ кунем. Ростӣ, бозии тими мо бо роҳбарии Гела Шекеладзе саволҳои зиёд ба миён меорад. Дар майдон мутаассифона расму услуби мушаххасе ё стратегия дида намешавад. Ба назар мерасад, ки даста намедонад, ки чӣ гуна мехоҳад бозӣ кунад ва чӣ гуна ба натиҷа ноил шавад. Ин албатта боис ба нигаронӣ аст. Ба фикри ман вақти он расидааст, ки Федератсияи футболи Тоҷикистон қарорҳои ҷиддӣ қабул кунад. Шояд бояд дар бораи даъват кардани ҳайати мураббиёни бо таҷриба фикр кунем, ки метавонанд идеяҳои тоза биёранд ва бозии моро беҳтар кунанд. Зеро бе роҳбарии бо сифат ва тактика ба мо душвор аст, ки дар арсаи байналмилалӣ муваффақ шавем. Шумо дар ин бора чӣ фикр доред? Фикрҳои худро дар комментария нависед. Мо бошад мегузарем ба хабарҳои дигар. Аз шумо мисли ҳарвақта лайк ва дар канал обуна шудан, аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо ба ҳазур шинед, мо бошем сар мекунем. Дӯстон, имрӯз низ як қатор бозиҳо дар ҷои миллатҳо мегузарад ва шумо метавонед ин рақобатҳоро бо 1х ҷолибтар гардонед. Ин ширкат чандин сари сол мешавад, ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. Танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777, ки шумо метавонед дар вақти регистратсия кардан дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст доред. Ссилкаи зарурӣ дар комментарияи ин видео. Шаби гузашта дастаи Фаронса дар бозии Лигаи Миллатҳо бар зидди Изроил бо ҳисоби 4-1 ғалаба кард. Аммо диққати асосӣ на танҳо ба натиҷаи бозӣ, балки ба набудани яке аз сироҳаи асосии даста Килиан Мбаппе равона шуд. Ба ҷои он ки дар Будапешт ба ҳамдастаҳояш кӯмак кунад, Мбаппе дар тарабхона ва клуби шабонаи Стокголм дида шуд. Ин ҳодиса миёни мухлисон ва дар ҷони футбол бисёр баҳсҳо ба миён овард. Ду фикр вуҷуд дорад. Баъзиҳо мегӯянд, ки Килиан, ки аз Реал чанд рӯзи истироҳатӣ барои барқарор пас аз ҷароҳат гирифтааст, ҳақ дорад вақти худро ба худ мувофиқ сарф кунад. Дигарон бовар доранд, ки рафтори ӯ нодуруст аст, махсусан вақте ки дастааш дар арсаи байналмилалӣ мубориза мебарад. Мураббии дастаи Фаронса Дидье Дешам гуфт, ки набудани Мбаппе бо клуб мувофиқа шуда буд ва сабабаш ҳолати ҷисмонии бозингар аст. Аммо вақте ки аксҳо аз Стокголм дар интернет паҳн шуданд, ин боиси интиқоди зиёд гардид. Собиқ нимҳиматгари дастаи миллии Жером Ротен гуфт, ки Мбаппе бояд бештар эҳтиром ва фаҳмиш нишон медод, бо дар назардошти он ки чӣ қадар диққат ба ӯ равона аст. Хуб дӯстон, боз як ҳодисаи ҷолиби футболӣ. Тасаввур кунед, дастаи шумо бозии муҳим дар Лигаи Миллатҳо дорад ва шумо ки капитан ва яке аз истироҳои асосӣ ҳастед, дар ҳамин вақт дар Стокголм истироҳат мекунед. Бале, ҳамин тавр Килиан Мбаппе қарор кард, ки рӯзҳои истироҳатии худро гузаронад. Ростӣ, ман ҳам сафар ва таҷрибаҳои навро дӯст медорам, аммо дар ин ҷо тавре мегӯянд баъзе нозукиҳо ҳастанд. Мбаппе ба дастаи миллӣ даъват нашуд, то пас аз ҷароҳат барқарор шавад ва Реал ба ӯ чанд рӯзи истироҳат дод. Ва чӣ кор мекунад қаҳрамони мо? Ба ҷои он ки дар хона оромона истироҳат кунад, бо дӯстону оилааш ба Стокголм меравад ва албатта аксҳо аз тарабхона ва клуби шабона дар интернет паҳн мешаванд. Жером Ротен наметавонист хомӯш монад ва фикри худро баён кард. Ӯ мегӯяд, ки Килиан бояд фикр мекард, ки ин амал чӣ гуна ба мухлисон ва даста таъсир мерасонад. Бале, мо ҳама ҳақ дорем истироҳат кунем, аммо вақте ки шумо симои дастаи Фаронса ҳастед, амалҳои шумо таҳти назорати мушоҳида қарор мегиранд. Аз тарафи дигар, ростӣ гӯем, ки аз мо намехоҳад чанд рӯзро дар Стокголм гузаронад, хусусан вақте ки имконият доред пеш аз оғози марҳилаи нав дар Ла Лига ва Лигаи Чемпионҳо истироҳат кунед. Аммо тавре мегӯянд, бо қудрати бузург масъулияти бузург низ меояд ва дар мавриди Мбаппе ин масъулияти пеши миллионҳо мухлисон ва томи даста аст. Пас чӣ бояд кард? Шояд бояд инро фаромӯш кард ва ба шахс истироҳат дод, ё воқеан бояд эҳтиёткорона амал мекард. Дар ҳар сурат, ин ҳодиса ҳанӯз ҳам дар ёдҳо хоҳад монд ва мо ҳама ба таваҷҷӯҳ ба рушди ҳодисаҳо назар хоҳем кард. Футбол на танҳо як варзиш аст, балки як системаи мураккаби молиявӣ мебошад, ки ҳар рӯз як ҷузъиёт метавонад ба буҷаи клуб таъсир расонад. Дар мавриди Барселона ва ниммуҳофизи ҷаҳони онҳо гави ҷароҳате, ки дар арсаи байналмилалӣ гирифт, метавонад ба клуб имконияти гирифтани ҷуброни калони молиявӣ аз FIFA диҳад. Ин як мисол аст, ки чӣ гуна механизмҳои молиявӣ дар футбол метавонад клубро дар замонҳои душвор, вақте ки бозингарони калидӣ аз бозӣ берун мешаванд, дастгирӣ кунанд. 20 октябр санаи муҳим барои Барселона ва
мухлисонаш хоҳад буд. Дар ҳамин рӯз агар ҳамаи чиз мувофиқи нақша равад, Гави метавонад ба ҳайати даста дар бозӣ бо Севилия баргардад. ин лаҳза на танҳо бо шодии бозгашти бозингари соҳибистеъдод, балки бо подоши молиявӣ барои клуб низ ҳамроҳӣ хоҳад шуд. аз лаҳзаи ҷароҳати Гави 335 рӯз гузаштааст ва мувофиқи қоидаҳои ФИФА Барселона ҳақ дорад барои ҳар рӯзи набудани ӯ дар майдон ҷубронпулӣ гирад. маблағи ҷуброн таъсирбахш аст 6 миллиону 328 784 евро. ин пулҳо қисми муҳими буҷаи клуб хоҳанд шуд ки аллакай қисми маблағҳоро дар мавсими гузашта ба назар гирифтааст. маблағи боқимонда дар ин мавсим гирифта мешавад агар Гави бар зидди Севилия бозӣ кунад. аммо агар бозгашти ӯ ба таърих афтад, ҷуброн метавонад зиёд шавад, вале аз 7,5 миллион евро зиёд нахоҳад шуд. ин ҳолат аҳамияти идоракунии дурусти захираҳои клубро таъқид мекунад ва нишон медиҳад ки чӣ гуна воситаҳои молиявии ташкилотҳои футболӣ метавонанд дастаҳоро дар давраҳои душвор дастгирӣ кунанд. дӯстон, биёед дар бораи он суҳбат кунем ки чӣ тавр футбол баъзан ба драмаи воқеии молиявӣ табдил меёбад. ҳамин тавр шумо нишастаед, бозиро мебинед ва фикр мекунед, ниҳоят Гави ба майдон бармегардад ва дар куҷои дар бухгалтерияи Барселона аллакай дастҳояшонро мемоланд ва ҳисоб мекунанд ки чанд евро ба хазинаи клуб меафтад. тасаввур кунед ки дар Барселона акнун ба бозиҳои дастаҳои миллӣ чӣ гуна муносибат мекунанд. ин мисли бозӣ дар казино аст. ё шумо бо бозингаронатон ифтихор мекунед, ё оғоз мекунед ба ҳисоб кардани он ки агар касе ҷароҳат гирад чӣ қадар пулро аз даст медиҳед. ва ҳар дафъае ки касе аз бозингарон дар майдон меафтад, дар дафтари клуб шояд чароғаки сурх бо навиштаи вақти ҳисоб кардани ҷуброн расидааст фурӯзон мешавад. аммо биёед ростқавл бошем, Гави на танҳо бозингар аст, балки ояндаи Барселона мебошад. ва вақте ки ӯ ниҳоят ба майдон бармегардад, ин на танҳо барои мухлисон, балки барои томи даста як ҷашни воқеӣ хоҳад шуд. муҳим он аст ки бозгашти ӯ ба таърих наафтад, вагарна дар клуб шурӯъ мекунанд фикр кардан ки чӣ фоидаовартар аст, бозии ӯ ё интизори ҷуброни ФИФА. ҳамин тавр дӯстон, дастҳоямонро барои Гави нигоҳ медорем ва умедворем ки ӯ ба зудӣ ба бозӣ бармегардад. ва то он вақт мо назорат мекунем ки чӣ гуна Барселона бо мушкилотҳои молиявӣ ва варзишӣ мубориза мебарад. дар ҷони футбол аксар вақт бархӯрдҳои назарҳо рух медиҳанд ва баъзан онҳо ба муноқишаҳои воқеии медиавӣ табдил меёбанд. наздиктарин ихтилоф байни Антонио Кассано ва Криштиано Роналдо ба вуҷуд омад. Кассано, собиқ бозингари клубҳои маъруф ба монанди Рома, Самдория ва Реал Мадрид, аз ибрози назари худ дар бораи ситораи португалӣ худдорӣ намекунад ва иддао мекунад ки Роналдо футбол бозӣ карданро намедонад ва ҳадафи ягонаи ӯ гол задан аст. ин суханҳо албатта бепосух намонданд. нахуст хоҳари Криштиано Элма Авейро ба ҷонибдории ӯ баромад ва баъди худи Роналдо ба гуфтаи Кассано ба ӯ паёме бо рӯйхати трофеҳои худ фиристод. тасаввур кунед, Антонио Кассано, шахсе ки худаш аз бисёр озмоишҳо дар майдон ва берун аз он гузаштааст, ногаҳон тасмим мегирад ки Криштиано Роналдо футбол бозӣ карданро намедонад. ҳа, шумо дуруст шунидаед, шахсе ки зиёда аз 900 гол задааст, ба гуфтаи Кассано аслан намедонад ки дар майдон чӣ кор мекунад. ва дар ин ҷо ҳиссиётҳои ҳақиқии футболӣ сар мешаванд. хоҳари Роналдо Элма Авейро канор намемонад ва ҷавоб медиҳад ки агар бародараш футбол бозӣ карданро намедонист, пас чӣ гуна тавонист ин қадар гол занад? логикаи дуруст, аммо ҷолибтарин чиз ин вокуниши худи Роналдо мебошад. ба гуфтаи Кассано, ӯ паёми аҷибе аз рақами бо ҷамъи 34 оғозшаванда гирифт ки дар он Роналдо ҳамаи трофеиҳои худро номбар карда Кассаноро ба беэҳтиромӣ айбдор мекард. тасаввур кунед ки чӣ гуна аст аз худи Криштиано Роналдо рӯйхати ҳамаи дастовардҳояшро гирифтан. ин мисли он аст ки рӯдаки ҳамаи шеърҳои худи навиштаи худро ба шумо равон мекунад ва мегӯяд ки ман дар ҳақиқатан шоир ҳастам. Кассано мисли як итолиёвии ҳақиқӣ ҷавоб медиҳад: Криштианои азиз, мушкилот дар он аст ки ҳамчун бозингар ту ба ман маъқул нестӣ. рости ин ба ман баҳсҳои дар оши наҳорро ёдрас мекунад ки дар он ҷо баҳс мекунанд ки беҳтар аст Пеле ё Марадона. ҳар кас то охир нуқтаи назари худро ҳимоя мекунад. ҳамин тавр ин ҳолат як ёдраскунӣ аст ки дар ҷаҳони футбол ҳиссиётҳо на танҳо дар майдон, балки берун аз он ҳам ҷӯш мезанад. ва кӣ медонад, шояд рӯзе мо мебинем ки Кассано ва Роналдо муносибатҳои худро дар майдони футболӣ неву балки дар ринг ҳал мекунанд. ба ҳамин тамом, бовар дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.